урӯз навор доштум ку духтаракои азиз нигоҳ кунед сумкои фасони судобашоб 99 сомон шудагай як боракак биненда ҳамаш борои намихе хушру борои оригиналай намҷа кадо меша ки мегирен 99 сомон марҳамат духтаракоеда ки нарасида буд ина склад бо бороша овард судобашоб биёен бинен харидорӣ кунен бороша бинен охи ҳамаш сумочкаҳои фасони оригинали необычниян мана тамоми намудуш духтаро 99 сомон бинен ҳамаш бо подбрендай аҷоиб хушруча будай қасумкош фасонакае духтаро мана барои донишҷӯ духтаракоям тамоми модело ҳастай барои ягонҷо рафтанам нигоҳ кунеда чӣ хел сумкаҳои необычни хушру дора судобашоб тамошо бинони азиз кассе ки мисол харидания бинависен дастафкатон куна ё ки биёен аз наздик боракоша биненда борои фасон бисёр овардагиай ина ҳамаш 99 сомон тамошо бино маркази савдои зарафшон рӯ ба рӯи бозор чай не сафедакишқа хушу чай тамошо бино ина диёро чоркунҷа мепурсем ина чоркунҷашам астай рӯ ба рӯи бозорчаи зарафшон маркази савдои зарафшон подвал судобашоб духтаро кашлёкакои зур дора судоба манами кашлёко ҳамаш 50 сомонян зурай сифаташ нағзакакай бо биён як бурак хитонку ай пеш бинен як чаҳуи кудрунша нишон тиемда духтаро чанд қабатаян мана марҳамат тамошо бинони азиз ина сифатои зур ҳамаи ҳами 50 сомон барои маълумоти бештар рақамҳои хоҳарак ҳастай нависта катиш бо ҳам суҳбат шавем тамошобинони азиз нигоҳ кунед дар судобашоб акция кардан нигоҳ кунед инами киртора аксакати 150 карда будан ҳозир 99 сомон кардагиян марҳамат нигоҳ кунед чихо бисёра интихобшон ҳамаш борои ина ё бо двойка на ина ё бо двойка и платья аноз двойкашам ҳастай духтаро 99 сомон успед кунед на брукшкати бинен чихо хушручае 99 сомонӣ маркази савдои зарафшон рӯ барои бозорчадай судоба биёен духтаро подвалда аз берунам навор кардагим гудроен бо тамошо кунем кирто бо касе ди кирта мегира ку ди либос мегира хулас бо падаркатон метиҳам бовар мекунем духтаро ҳам арзон ҳам наски ҳам нижни билё мисол шумо метавонед якча интихоб кунед падарка гирен ина 8 магазин подвал ина 99 сомон тамоми намуди кирто я бурака хоҳарҷон аму ваётам нишон те ина як двойкачам 99 сом буд кушудаги худа чанд сомай қахшуа ина дубай бори дубай 350 сомон кушотаки фасонаи дигар намудушам аст този нишон метием марамат хоҳишмандо ихтаро нигоҳ кунен ина цветошкати астай ана диден чӣ хера светкои хушру дора чӣ хе моделакои фасон дора ини мино ҳамаш 99 350 сомони марамат биён бинен харидорӣ кунен ана либосҳои брендира бинен тамошо бино нигоҳ кунен дар магазини судобашоб нигоҳ кунен чӣ ҳастай ҳермис анам хеле вай доран двойкача юбкаша бинен кушотаки фасонай худишам дарозаки хушрувай фасониша дидена духтарако нархиш шок 250 сомон анаки шарфакша бинен румолакая румолакша бинен румолакиш боша 30 сомон марамат тамошо бинони азиз шлёпкот фурӯшӣ нест шлёпкош фурӯшӣ набуда тамошобинони азиз дидена чихе фасонак образи ҳами духтарак гӯё 280 сомон 30 сомон румолу як 250 сомон бошад анами хел двойкачаш дигар намуди двойкаҳоям доранд марамат биёен бовар кунед боракошонда гап нест беҳад хушру иҷа маркази савдои зарафшонай рӯ барои бозорчаи зарафшон судобашоб подвалда 8 магазин ма рақамушонам мемонам ини хеле двойкаҳои туркиям доран иношам ҳамун нархая ҳамаи бороша 250 сомонӣ кардаги судобашоб ин румолчоям тамоми фирмора дора 250 сомон марамат барои маълумоти бештар инами метавонен судобашобда бинависен бо катиш ҳамсӯҳбат шавен ана хел двойкачоям ҳастад и базе киртои беостинакай комтарияй болош бо хел ва як доран хулоса 250 сомонӣ рақамашон аст барои маълумоти зиёдати муроҷиат кунен инчунин мана цветам аста инчунин ана ин двойкачара бинен духтаро мана беҳадам двойкачаи фасони хушру иноям нархошон 250 сомон ай тамошо бино ҳам ин намудуш аст ҳам ин намудуш юбкаошон кушодаки фасонаки хушручаян марамат духтаро ваёшон рақамошон ҳаст муроҷиат кунен
анами двойка духтаракои азиз 500 сомон 450 сомон ая лекин судобашо буда нигоҳ кунед чӣ хушрӯвай судобашо буда аксияи 50% рафтаистай 250 сомон хушругиша бинен охи чӣ фасонакай худи дора юбкаи русалка дора тамошо бино ира бинен худиш дарозам мешава дига цветош ҳам астай юбкаш дарозай хулоса ҳозима двойкаи судобашо нишон метам нигоҳ кунед хитон инамҷо чӣ двойкае ки мебинен ҳамаш 250 сомон шудагай 250 сомони инам буда то пушдаги ина спортстило нигоҳ кунед ё ҳамаш 250 сомонян ина ира пушиди ина нигоҳ кунед ва и материалш чӣбай қахушрувай духтарако ира бинен аҷоибот мана тёмнаси нишан будай нархошон духтаро нархои беҳтарин 250 сомон марамат биёен бинен ин хеле тройкачо ҳастай иношам 250 сомон маркази савдои зарафшон рӯ ба рӯи бозорча судоба шоп подвал даян магазин рақами 8 духтаро наворда хушу найда бошен ку нависен расмоша мепартоян интихоб кунен доставкатон мекунан акция ки интизор буден духтарако нигоҳ кунен судоба шоп да анам хел брукои фасоне ки 280 сомон буда сифатои зур бори гуанҷу оригинало ҳозир 150 сомон шудагай марамат ҳозир образи моделамаш мода нархошкати мефаҳмонам кадомаш чанд сумай хулоса нигоҳ кунен духтаро инам бруко тамоми намудош 150 сомон шудагай ҷинсакои оригинал марамат маркази савдои зарафшон рӯ ба рӯи бозорча тамошо бино дар подвалан магазин рақами 8 судоба шоп духтаро нигоҳ кунен брукора ҳозир сезони ҳамина омад ира бинен чӣ брукакои фасонакай худаш маълум аёх чанд сумаяй духтаро аз рӯи навор скриншот кунен партоян интихоб кунен доставкатон мекунан ё ки биёен марҳамат ира бинен охи моделора бинен чӣ бисёрай ана биё образа нишонте хоҳарҷон ира бинен чӣ фасонакай духтаро нигоҳ кунен бруки ҷинси сафед пуштагай ям 150 сомонаяй худи пуштагиш оригиналои чанд пулай ки ҷон 150 сомонай ваиш румоли сараш духтарако 30 сомонай марҳамат ина бурукдар корайтона инам хе бурукои кушодан иёра бисёриё мепирсан биён судоба шоп да тамоми намудуш ҳастай ина луи витона бинен духтарако чӣ хушрӯвай тамоми намуди ҳамино 150 сомон медонам ки бисёриё мекованам хеле обрузора биён судоба шоп да ҳастай номерош ҳаст духтаракои азиз мана туркиёе ки ина 280 сомон 150 сомон успед кунен духтарако успед кунен ки тамом мешава ира бинен бисёриё нем хеле буркора мековану мепирсан ина духтаро ҳастай я бораму чомниёшам нишонте иқахушрувая ина айнем буркакора духтарако ҷинси оригиналай тамошо бино ҷинси оригинал 150 сомон минутмон тамом шудааст духтаро ба ҳамин чизе ки нафаҳмиден бинависен ҳаму чомнишам нишонте баъд ҷамъбаст кунем юбкая 150 сомон юбкаи ҷинси дарози хушром доран 150 сомонай марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунен ака хушруги духтара бинен охир тамоша бинони азиз марҳамат фахрша бинен тамоша бинони азиз судоба шоп омадагием инем хеле кардиганои фасон овардай барои шумо духтаро 150 сомон марамат беҳад модели фасончаяй марамат дар кортон боша интихоб кунен бо сумкаша бинен 99 сомонай ина сумкаи оригинал касседа дар корай интихоб кунен юбкашам фурӯшдай 150 сомон кардиган 150 сомон юбка 150 сомон сумка 99 сомон дидена духтаро ҳамаи размеро ҳастай хоҳен ина интихоб кунен ангоркаи оригиналай ҳичи намешава тамошо бинен шушта мепӯшен бинен стилаш қафасонак инем хеле румолчоям дорам фурӯшда румолчо чанда вай 30 сомон неевра бин чӣ хушрӯвай духтаракои азиз марамат полный образ инем духтар лонгсвитай чано айнабаям пуштагай агар нами ҳама чиша бигирен 400 сомона якта дута сетта чорта ва панҷта чиз 400 сомон тамошо бино марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунен маркази савдои зарафшон рӯ ба рӯи бозорча мағозаи судоба шоп 8 магазин подвал даян тамошо бино биёен
анами образи фасон тамошобино судобашобда омадагай нигоҳ кунед чӣ хушрӯвай марамад юбкаҳои джинс мепурсиден ина джинсакҳои оригинал дарози хушрӯ омадагай баъд анамихе кардигано нархошон духтарако юбкаям 150 сомонай кардиганам 150 сомонай кардигана фасони шадиден и хели нархи ягон ҷода нестай тамошобино марҳамат судобашоб бороша 50% акция кардагай чизе дора ина марамат метавонен биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен ҳази кардиган ягон хел дига ҳам дорем ё ки ҳамихай дига моделашам ҳаста шумо бинависен расмоша мепартоянд духтаро беҳад бисёрай баъданай хелияко ҳастай ина чӣ ном доран амино long sleeve ном доштаи тамошобино намедонам рост гуфтам дурӯғ гуфтам хулоса ина 80 сомона ина 80 сомони материалш зури бад маркази савдои зарафшон тамошобино рӯ барои бозорча мағозаи судобашоб тамошобинони азиз ҳози аксияи калони калон рафтестай судобашобда ина чанд будай кардигано мана кардиганошона бинен чихе бисёрай духтаро успед кунен нархои беҳтарин рафтестай успед кунен биёен харидорӣ кунен вай инаи шиқахшрувай духтаро ҳамаш зебанда фасон ина барои мактабхонаҳоям хушрувай ина барои духтарако занҳоям беҳад вариантакои фасонак рақамо ҳаст духтаро интихоб кунен дастафкатон бикунан вай ана модел духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен моделҳои фасони дубайски дар судобашоб ками камш мондай акция сар додай медонед чанд сомон оригиналошай байна бинен амхе натуралка омадагай кирта боша хидаш и ҷудо мешавад диден духтарочка фасонакай кирта боша армански шолки сабукаки хушрӯ туйравак сезонаш ҳозир омад ина марама дар кортон боша духтаро бинависен дастафкатон мекунан размерош чӣ хелай 46 то 56 размер ҳастай духтуш оригинал духтаро 250 сомоне модели дубайски бовар кунен духтаро аз 1000 чанд сома фарқиш намекунен марама дар кортон боша бинависен дастафкатон кунан ё ки биёен маркази савдои зарафшон духтаракои азиз рӯ барои бозорча подвал судобашоб марақамоша мемону манавор доштум ина ози бо чанд бори дигаш омадагай ҳамонро хостем нишон темтона успед кунен духтаро ваҳ духтаро нигоҳ кунен охи чихо хушрӯчаяй акция рафтестай духтаракои азиз ина боз ҳам борои судоба ними дигараш мондагиай хостум навор кунам нишонтон битим биненда чихо хушрӯчаян ҳамаи ҳамина акция эълон кардагиай нархош медонен чанд сомон 150 сомон марҳамат беҳтарин моделако бо нархои дастрас қисми болора бинен ира бинен охи чихо хушрӯчаян вилюрая материалаш мана марҳамат материалашон вилюрови ира бинен чанд модел дора чанд фасон дора тамоми намудош духтарако успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен бовар кунен аҷоибота ира бинен расветкошкати ҳастай 150 сомоне куртои туйпӯшаки арзон дар кортон боша сезонаш омад марҳамат биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен қисми болора бинен шумо ха як бора как хитон биненда иҷа маркази савдои зарафшонай духтаро дастафкат доран дастафкатон озирам бепулай агар 150 сомара бигирен духтаро дастафкаш плакияй агар киртои мисол ҷада бо дигар доран аз о бигирен дастафкаш бесумая марама духтаро ира бинен охи чихо хушрӯвай 150 ина мудуш 250 сомонай инаи бархтай 250 анаи тараф нигоҳ кунен кадомешам мегирен киртои фасони бада 150 сомон дар судобашоб духтаро рақамо ҳастай маркази савдои зарафшон марамат биёен маркази савдои зарафшон подвал рӯ ба рӯи бозорчаи зарафшон дай духтаро 8 магазиния 8 магазин амин мебиёен подвалда меёбен судобашоба тамошобино нигоҳ кунен рӯ ба рӯи бозорчаи зарафшон марҳамат рӯ барои боргоҳи сухан иҷа маҳаллаи зарафшонай ина маркази савдои зарафшон подвалаш ҳозир мерем якчанд магазин да акция рафтестай ма шумода нишон метам мана марҳамат подвал диден духтаро ина духтаракои хушрӯ судобашоб омадем магазин рақами 8 диден акция рафтестай
тамоми куртоошуна двойкаошуна сумкаошуна хулас ҳама чизошуна арзон кардаган ира бинен аксияи грандиозни чӣ хеле меган аксияра аксияош рафти сай успед кунан инам куртои фасона дидан 150 сомонай инаи сумко 99 сомонай бовар мекунен духтаро ира бинен интихобчиха бисёрай кашлёкои фасон 50 сомон бо ҳамаш падбрендай ҳамаш падбрендай ҳамаш борои оригиналай хулоса брукои ҷинси туркӣ доранд абаяҳо доранд ҳама чӣ доранд аями чанд сум сар мешава куртоатон аз 150 сум сар мешава мана ҳа 100 сумаям дорам арамат